Е, мо кор омадем, мо рӯзаро чӣ хел мегирем? Ба хотири як моҳи коритон ина бигзор шумо 1000 доллар ёфтед, яки шумо медонед, ки миллиард миллиард савоб ай даст додед, миллиард миллиард савоба ба 1000 доллар шумо бигем тамоми савоба иваз кардед. Мега, рӯзадор ба ду чиз хурсандай. Якум, кадом вақт? Вақте ки إذا أفطر فرح بفطره. Пайғамбар мега, якум хурсандии рӯзадор ҳамее, ки вақте соати рӯзашкоиш меяд, бин, дақиқаро нигаҳ мекунем, тезтар шавад, тезтар шавад, хурсандем. Ҳамин дастмонро тавақта дароз кардем, хурсандӣ фаромон мегирад. Як хурсандӣ. Дуюм хурсандиш: إذا لقي ربه فرح بصومه. Дуюм хурсандиш, мегам, яки вақте Худо ҷамолша нишонаш метаҳад, меган, ҳамин ҷамол ман нишон доданам ба хотири рӯзатай. Ана унҷа, мега, бо ба рӯза доштанаш хурсанд мешавад, ки ман дар ивази рӯза доштанам ҷамоли Парвардигор надидам.